Ассалом духтарако, созаед нағзен, саломати хубай. Ина боз ҳам анамин намуд паплинакои фасони хушруви доинг Мариям Гулак. Марамат каседа дар курай то охира тамошо кунен беҳад ва ёи хушруш омадагай гилои фасони шомадагай паплинои доингда ғавсакак сангоша нигоҳ кунен чихел задагай сангои Сваровски. Ҳамаш сангош тоза ира бинен охи чихира светкош хушрувай гилош фасонай то охира биненда маҳқултон мешава. 110 сомонай як либосш. Об товиш бо арзон меша. Дона агар я дона бигирен духтаро, я дона бигирен 120 сомонай. Дита гирен 110 сомони ай духтаро. Ай дита боло доставка меша 110 сомони. Леки агар ай 10 зиёд гирен арзон мешава. Марамат метавонен муроҷиат кунен. Ина 110 сомон аз дита боло доставка меша. Касоне ки ами якта дар корай гуфта менависанд, марамат нависеншона 120 доставкатон мекунанд. Хулоса ина бинен чихе хушру беҳад фасон аҷоибот мана шушта мепушен паплинаки фасони доингай гилакои навинка. Ҳозир то охири навора тамошо кунен. Ҳар як гиле ҳастай ки бовар кунен беҳтарин гилако. Мана ишаишта хушру доингои хушру. Анай гилора гуфтум духтарам қами гило мада маҳқул шидан шахсан иша бинен ира бинен охи гилои даятон боша 500 сма паплинои туркия гилошай. Мана ицвечам ҳастай пушаймон намешен бовар кунен духтаро беҳтарина. Инай барои модаро бинен чихе гили хушру барои хутон мегирен, барои модаротон мегирен. Ҳатман интихоб кунен. Намайда гилакошам ҳастай 110 сомон айдата боло гирен. Агар ки касе ай 10 боло мегира арзон мешава. Бо донада агар як дона гирен 120 сомонай. Хулоса духтаракои азизи ма марамат тамошо кунен то охири навора. Иҷода ҳар як гилои дигашам ҳаст ки маҳқултон мешава. доингои ғавсакаки хушрувай мана нигоҳ кунен охи чихе фасончаян гилош сангчоошон оригинал. Мана ишаишта хушру санго ишаишта хушру. Кадомеша ки интихоб мекунен гирен скриншот кунен. Мана иша бинен фиолетовиша бинен чихе хушру чай. Скриншот кунен равон кунен. Мана малина цветам фасонай равон кунен дар равакак шумода доставка мекунан. Диден гило ҳамаш фасонай ҳамаш хушрувай нархоб нархи беҳтаринай. метавонен духтаро аз ҳозира дархост кунен. Оянда шояд ё қимат мешава ё арзон меша. Иш номаълум бори новинка духтаро мисли ҳар вақта ма шуморо огаҳ мекунам. Шояд ки қиматтар шава, шояд баръакс арзон шава. лекин сангош оригиналан гилош ҳама гилои новинка духтаро обтовиш бо арзон меша. ира бинен гилмайдора бинен чихе хушру духтаро маҳқултон мешавам. қафасонаки ҳастанд ки ай пеш ира бинен. Мана доингои ғавсакаки фасонаки якм сор духтаро.